меҳмони нав ёфтем. ба сари падар ташвиши фарзанд бор шуд. ба писаратон ном монед. баъди қабули тӯҳфаҳо таъкид кард оя. то аз ҷамоат шаҳодатнома набиёред, очаю бача аз ин ҷо ба ҳеҷ куҷо намераванд. янгатон ҳам ҳалқаҳои нави тиллоро ба гӯшаш овехта бо нозу ишва гуфт: ба шаҳ писарамон ягон номи зури ёфтан дар кор. агар маъқул донед, ман як ном ёфтагӣ. саросима нашав азизам. ҳадаҳаст сухани янгатонро буридам. вай гапдону дипломдор, аммо ягон номи соз ёфта наметавонад. ва баъд гапи маро нагирифтед дадеш гӯён солу 12 моҳ хафа шуда мегардад. ту парво накун ҷонакам. каллаи ҷураҳоям гумбази ақл номи муносиб меёбанд. ҷураҳоям ба шустани меҳмони нав ҷамъ омаданд. озмуни номёбӣ эълон шуд. қулфи мусобиқаро аҳмадҷон устоқ шуд. ин фарзанди нахустин гуфт вай бо табассум, бигузор ҳама вақт хурраму хушбахт бошад. бо чунин ният номашро хуррам ё хушбахт монем нағз мешавад. ҳама чашмо баробар даҳони маро нигаристанд. не он қадар ҳам нағз намешавад, гуфтам бо таассуф. писарчаи ҳамсоямон хуррам, номи додарзодаам хушбахт, падару модари онҳо гумони бад бурда хафа мешаванд, ҳатто аз ин ҳам зиёдтар. ин хел бошад, номашро илҳом мемонем. шарти гапамро бурид воҳии рассом. шояд бо шарофати ин ном меҳмони нав ягон одами калла мағзак шавад. номи нағз, лекин дурустакак фикр карданд дар кор. ин дафъа аҳмадҷон ба гап пош назад. ҳозир замину замона бибахшед илҳом зер кардагӣ. хонадоне нест ки илҳом надошта бошад. номи дигар ёфтанд дар кор. ин эрод ба ман маъқул афтод. гӯш кунед буродаро. муаллифи фанни таърих каримзода бо овози сурнай монанд зуд ҳамаро ба хомӯшӣ водор кард. номи меҳмони навро ҷаҳонгир мемонем. ин номи шоҳанг, пурмаъно, рамзӣ ва ҳозиразамон. рости гап ба ман маъқул шуд. аммо воҳид пушти гардан хорида, инаш ҳам намешавад. талаффузи он боиси ҳазлу масхара мегардад. калон шавад ҳама вайро ҷаҳонгир неу ҷонгир гӯён масхара мекунам. гапи воҳид ҳақ. ба конкурс ҳамроҳ шуд ҳабиб. медонед, халқи мо аз қадимулаён як анъана доранд. бояд номҳои падару писар ва модару духтар ҳамқофия бошад. аз ҳамин нуқта биёед ба писари ҷаъфар ҷавҳар ном мегузорем. аз ин пешниҳод баъзеҳо ба шавқ омада чапакам заданд. ман савори аспи хаёл, андеша, беихтиёр каримзодаро нигаристам. вай аз афтикор маътали ҳамин нигоҳ будааст. гӯш кунед буродаро. боз овози сурнай монанд ҳамаро ба хомӯшӣ водор кард. ин ном тамоман қобили қабул нест. зеро чунин номҳои думдор ба забонҳои дигар, масалан ба забонҳои русӣ хандовар талаффуз мешавад. ҳамин тавр номи ҳамқофиям аз озмун нагузашт. касби ман суратгирӣ. ҳазору як хел объективу аппаратам ҳаст. гуфтам ман аз озмун дар канор намонда. чӣ мешавад ки номи яке аз аппаратҳоро ба писарчаам гузорем. зенит ҷон, оксфорд хуҷа, нокия бой. ҳама қоқо ханданд. он аз афташ ин орзуи деринаи маро шӯхӣ пиндоштанд. аз иштирокчиёни озмун фақат як кас, муаллими забон ва адабиёт, рухсати айнакӣ то ҳол хомӯш буд. вай 2 ҷилди фарҳанг ва 7-8 луғати наву кӯҳнаро гаштаю баргашта чапагардон мекард. аноқибат ғолибона аз ҷой хест. ёфтам! варҷ сиқнӯш. варҷ сиқнӯш? ҳама якбора гуфтем. бале, варҷ сиқнӯш. ин номи аҷдодонамон аст. арвоҳи гузаштагонамонро шод мешавад. ҳарчанд кӯшиш кардам, ин номи классикиро пуррою бехато талаффуз карда натавонистам. аз ин мебарояд ки дигарон, махсусан бибию бобояш, то охири умр номи набераашонро ба забон гирифта наметавонанд. инак зиёфати зур тамом шуду номи зур ёфт нашуд. ҳама ваъда ба фардо гузошта пароканда шуданд. рӯзи дигар дар таваллудхона янгатон оҳиста пурсид: ҷураҳоятонро дидед дадиш? номи нағз ёфтед? ман лолу карах шуда, забон ба хок молида ва хиҷолатомез ба рӯи янгатон нигаристаму якбора чеҳраам лаппи равшан шуд. дар воқеъ, гӯш кун азизакам,
او تو خودت کیم چخیل نام یافتگی کو همون چی بود پیروی نامی شما زفر اوه چخیل نامی نقص با نامی من هم قافیه خوش آهنگ زمانوی تلفظش هم آسان با هر زبان یک خیل خوانده و نوشته می شود از این بازیافتی انگهتان خرسند شده وی را نرمکک با غوش کشیدم و از نولکش گرمکک موچی کردم 5 رفتی زنک جان آن نامی زوری زور یافته همه جوره هایم را با یک نول زدی آفرین لیکن ینگتان آخبری خسیده خود را از من دور گرفت لیکنش چی دادیش؟ لیکن چرا تو امروز دم نزده به دهان جرغات ریخته گشتی اگر همین نام روز نکرده بر وقتتر میگفتی در آزمون خودم غالب میبر آمدم